салом дӯстон, умедворам ки хубу тансият ҳастед. дар навори имрӯза мехостам ки оиди фоидаи магний ба организм дар кадом ҳолатҳо истифода бурда мешавад ба шумо маълумот диҳам. магний ин минерал буда барои организми мо бениҳоят фоидаи калон дорад, чунки дар бисёр протсессҳои организми мо истифода бурда мешавад, яъне иштирок мекунад ва кори тамоми организмро метавонад ки беҳтар кунад. Инчунин дар вақти ҳомиладорӣ низ истифода бурдани магний бениҳоят зарур аст. дар кадом протсессҳои аз ҳама муҳим бисёртар магний иштирок мекунад? Якум, ин барои беҳтар кардани системаи кори дилу рагҳо. ҳангоми истифодаи магний кори системаи дилу рагҳо беҳтар мешавад, метавонад ки фишор паст шавад. Инчунин шахсоне ки аз номураттабии кори дил азият мекашанд метавонад ки ба онҳо низ кӯмак расонад. шахсоне ки мунтазам магний истифода мебаранд ё ин ки маҳсулотҳое ки дар таркибашон магний доранд истифода мебаранд, камтар дида мешавад хатари бемории дилу рагҳо. дуюм, магний барои системаи асаб ва беҳтар кардани хоб. шахсоне ки магний истифода мебаранд аҳамият медиҳанд ки хобашон нақстар шудааст ва инчунин метавонад ки асабро каме ҳам бошад ором кунад. сеюм, магний барои одамоне ки гирифтори бемории диабети қанд аст. дар якчанд тадқиқотҳо муайян карда шуд ки шахсоне ки гирифтори бемории диабети қанд ҳастанд ва магний истифода мебаранд, дар онҳо ҳамон баландшавии қанд камтар дида мешавад, инсулин резистент низ камтар дида мешавад. инчунин занҳое ки ҳомила ҳастанду ва гестациони сахарни диабет доранд, яъне бемории қанди ҳомиладорӣ доранд, ҳангоми истифодаи магний дар чунин занҳо баландшавии қанд камтар дида мешавад. чорум, ҳангоми дарди мушакҳо ва рак кашидани пойҳо ҳангоми хоб. шахсоне ки дар онҳо норасоии магний дида мешавад, бисёртар метавонад ки мушакҳошон дард кунад. инчунин дар хоб чӣ хеле ки дар худамон мегӯянд, рак кашидани пойҳо дида шавад. хусусан дар ҳомиладорҳо ҳамин чиз бисёр дида мешавад. ин аз ҳисоби норасоии магний низ шуда метавонад. ва шахсоне ки магний истифода мебаранд ҳамарӯза ё ин ки маҳсулотҳое ки дар таркибашон магний доранд истифода мебаранд, дар онҳо дарди мушакҳо камтар дида мешавад ва ҳамон раккашии пойҳо камтар дида мешавад ё ин ки тамоман дида намешавад. аз ҳамин рӯ ҳангоме ки шумо дар хоб пойҳоятон рак мекашад ё ин ки рӯзона мушакҳо дард мекунад, мушакҳои по, мушакҳои дастҳо дард мекунанд, аз истифодаи магний фаромӯш накунед, чунки магний мушакҳоро бақувват мекунад, инчунин расслабит мекунад ҳамонро, боиси дард кам кардани мушакҳо мешавад. ва хосияти панҷум ва аз ҳама муҳими магний ин барои ҳомиладорон хело зарур мебошад. барои ҳомиладорон фоидааш бениҳоят бисёр аст. аз ҳамон рак кашидани пойҳо сар карда дар ҳомиладорон чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд, бениҳоят зиёд ҳамин ҳолатҳо дида мешавад. ва вақте ки шумо магний истифода мебаред, ҳамин ҳолатҳо бартараф карда мешавад. инчунин мушакҳои бачадон агар ки дар ҳолати гипертонус қарор дошта бошанд, магний метавонад ҳамин ҳолатҳоро барқарор кунад. истифодаи магний дар вақти ҳомиладорӣ инчунин барои пешгирии барвақт таваллуд кардан, яъне преждевременные роды низ тавсия дода мешавад. дар вақти ҳомиладорӣ истифодаи магний инчунин хатари преэклампсияро камтар мекунад, хатари дардҳои сари бисёрро камтар мекунад ва бисёри занҳои ҳомила дар вақти ҳомиладорӣ бениҳоят асабонӣ ҳастанд. инчунин магний ба ин ҳолат низ хеле кӯмаки зиёд мерасонад. барои муайян кардан ки кадом намуди магний барои шумо мувофиқ меояд ва чӣ намуд онро истифода бурдан, шумо ҳатман аввал бояд ки ба духтур муроҷиат кунед. духтур вобаста ба ҳамон шикоятҳои шумо, вобаста ба ҳолати шумо, барои шумо мувофиқ медонад кадом намуди магнийро барои шумо тавсия бидиҳад, чунки намудҳои магний хеле гуногун ҳастанд ва дар ҳама ҳолатҳо намуди гуногуни магний тавсия дода мешавад. ва дар кадом маҳсулотҳо магний дида мешавад. магний бисёртар дар маҳсулотҳои донагӣ дида мешавад, ба монанди писта, чормағз, донаи каду, донаи офтобпараст, яъне семечки, кунжут, донаи зағир, луби, нахуд, гарох. ҳамин чизҳо бениҳоят зиёд магний дида мешавад. аз растаниҳо бошад, яъне аз сабзавотҳо бошад, дар шпинат ва брокколи бисёртар магний дида мешавад. инчунин дар маҳсулотҳои баҳрӣ, дар моҳӣ низ бениҳоят магний зиёд дида мешавад.
аз ҳамин рӯ якумин дараҷа шумо аввал бояд ки тарзи ҳаёти солим дошта бошед, яъне тарзи хӯрокхӯрии дуруст дошта бошед, сбалансировании питания дошта бошед. агар ки дар шумо сбалансировании питания набошад, шумо ба духтур муроҷиат мекунед, барои шумо намуди мувофиқи магниро интихоб карда тавсия медиҳанд. дӯстони азиз, умедворам ки навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.